телефонҳо потоки навш дар магазини Реалфон омадаги. Телефонҳо чӣ хел гуфтем, ай 7990 рубл сармешидагиш омадаги даҷа. Телефонҳои буҷетни то A15, A16 ва Redmi Note 13 Pro, Note 40 Pro ра. Так, сар мекунем ай моделҳои Redmi Note 50 сар мекунем ки памяти 64 гига омадаги, нархаш 7900 рубл. Метавонед ки бинем магазини Реалфон ба ҳамин нарх харидорӣ кунед. ин нархи имрӯзашай аз сабаби болоравии қурби доллар мумкин бо пасту баланд шава, хай мо чӣ гуфта наметавонем. Телефони Redmi Realme Note 50 свети тёмносиниш мана бинем чӣ хел дизайн дора. Батарейкаш 5000 мАч, камера 16 мегапиксел, памяти 128-64 мешава. Дар даруни комплектатсияш ҳама чиз аст, кабел, чихол, блок, скрипка, ҳама чиз оригинал аз даруни комплектатсияи худаш мебурад. Телефони тараф мемонем. Телефони дигаре боша, телефони Redmi 12 хайра намекушом. Ҳаматон медонед дар бораи дизайниш чӣ хелияй. Нархҳои боша 11990 рубл сар мешава ва телефоне ки нав омадаги, телефони буҷетни дар даруни комплектатсияш ҳама чиз дора. Я бор дигар дизайнаш бар шумо нишон медиҳам. ин ҳамун дизайниш аст ки ба айфонҳои 13, 14, 15 абишни монанда мана мекушоям. нархҳо ё боша ай 10000 рубл сар мешава. мана дизайнаш бинед. телефони Tecno Spark Go 1. так 120 Гц экранаш кор мекунад, 128 гигай ва экранаш боша процессориш Tiger T615 мешава. стереодинамика ҳамаи боло ҳамаи поин мехона. 10 ватта 23 зарядка дора. ин боша дизайнаш бинед чӣ хел чотки дизайн дора. памяти 64 ва памяти 128 такаш мешава телефонҳоро. телефоншам як тараф мемонем. так телефони дигари боша телефони Redmi Note 13 Pro ки дар аксия мондагиам. имрӯз 29 ноябр, охирон рӯзи аксияш 3 ноябр мешава, яъне паго. касе ки успед кард кард накард, моҳи дигар ягон телефони дигар дар аксия мемонем, ай телефони дигари мехара. нархаш то пагара 21500 рубл ба нархи аксияш Redmi Note 13 Pro. ва телефонҳои дигар боша телефонҳои Infinix Note 40 Pro ва Infinix Note 40. одамое ки бисёр мегуфтем ки ака Note 40 аста, Note 40 аста, мана Note 40 имрӯз пага Note 50 шани меояд аси боша. так телефони Note 40 ма дизайнша ба шумо нишон медиҳам. бинед чӣ хелай. 45 ватта 23 зарядка универсальна, 23 зарядка, 20 ватта беспроводной заряд қабул мекунад, беспроводной ҳам заряд мегирад. нархҳо ё ай 19900 рубл сар мешава вобаста памяташ. экранаш 120 Гц кор мекунад, 108 мегапиксел камера дора. процессориш Mediatek Helio G 99 мешава ки оперативкаш 8+8 ба 156 мешава. ин бод свети BMW-скиш, яъне ба моделҳои BMW тааллуқ дора ҳами Note 40. мана бинед чӣ хел дизайн дора. так ин бод Note 40, ира экранаш гаштагӣ нест, экранаш плоскияй ва телефони Infinix Note 40 Pro ки экранаш аввалной гаштагияй. ман дизайнша ба шумо нишон медиҳам. агар тези бад гап раста бошам, метавонед ки скорша пас монда тамошо кунед, ба хотире ки дарози бад мешава видео. ман аминен Note 40 Pro. Note 40 Pro ай Note 40 чӣ фарқ дорад? сами главни дарунаш пиштошон як хелай. не ки экрани Note 40 Pro аввалной гаштагияй ва ай Note 40 боша плоски ростакияй. Note 40 Pro боша 70 ватта 23 зарядка, 20 ватта беспроводной заряд қабул мекунад, 120 Гц экран кор мекунад, 108 мегапиксел камераи основноиш мешава. дар даруни комплектатсияш кабел, чихол, блок, скрипка, даже стеклои аввалдан даруни коробкаш намешава. нархҳо ё боша чӣ қадр гуфтем ай 19990 рубл ва Note 40 Pro боша ай 22990 рубл вобаста памяти оперативкаш бо қимати арзон шуданашан мумкин аст. телефони модели охирон A15. пеша A15 чиша ногуфта намонем. ин телефон батарейкаш 7000 мАч аст. телефони Neo 6 метавонед барои курьеро, барои доставка камкам мигравони ҳаст телефон. ва телефони чӣ хел гуфтам, телефони дигар телефони нав омадагиай Samsung Galaxy A15 ҳама бахшиш A16 свети сиёҳ, свети кабуд, свети сабз ва свети ин хеле бомба, свети грейш омадагиай. биём свети грейша бикушоем. так мекушоем свети грейша. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. дар даруни комплектатсияи Samsung-о ягон чиз намешава ғайраи кабелиш, ғайри кабели Type-C ба Type-C ва ин боша модели Samsung A16 ба шумо нишон метавонам. A15 пашти ягон фарқия надорад. просто экранаш камтар калонтари корпуси A15 да
ҷои наушник набурад, ҷои наушникш Type-C мешавад, касе ки праварно истифода мекунад. 50 мегапиксел камера дорад, 16 мегапиксел фронтальная камера дорад, пушташ матовӣ мешавад, ҷои пай даст намемонад ва ин телефон боша батарейкаш 5000 мАч мешавад. Дар дарои комплектатсияи Samsung чӣ хеле гуфтем, блокпитания, чихол, стекло намешавад. Агар касе ки магазини мо Samsung харидорӣ мекунад, ба нархи арзон блок, кабел, чихолша метавонад ки якҷоя ба нархи 1000 рубл ё ки 1500 рубл харидорӣ кунад. Если чо, ҳама дар магазини Realphone, ҳамаи моделҳои 2023, 2024 мешавад, скоро 2025 мебурад. Кадомак телефон дар кораи пас адрес смо метро Бутирская дар шаҳри Москва, яъне торговый центр Зелёни, магазини Realphone. Агар адреси мо омада наметавонӣ, пас ба рақамҳои болои экранамдагӣ занг мезанед. Доставка ҳама областҳои Россия, ҳама ноҳияҳои Тоҷикистон, дарони Москва боша, ҳама метроҳош доставка мекунем. Боқӣ дар паноҳи Худо бошед.